Салом алейкум, подписчикои канали CGM City. Хуш омадед ба канали мо. Дар видео навор оиди мошинои ҷаки хати рост ва аввело ки он мешавад хати рости F5 моделаш 2023 нархаш 3500 сомонӣ. Доставка установка дар дохили шаҳри Душанбе бесплатна мебошад. нафарое ки ягон мошинаи фурӯшӣ дорен дар болои экран номеро ҳаст, айрӯи ҳам номер гирифта занг занед, дар WhatsApp аввал суратҳояшонро партоед, баъд мақсад маслиҳат мекунем, баъд магазин оварда ден. аввело ки дар бараш ҳаст, фақат аз коробка бароварда фақат мошина аст. столаш ранги ҳамин мошина калон мебошад. 5 риштага, нархаш 5400 сомонӣ, оригинал, 2 сол гарантӣ дорад. ин мошина хати рост мебошад, F5 моделаш 2023, оригинал. дар таги мошина печат дорад. ин серияшай бо ғайрии дар таги мошина печат дорад. любой намуд материала медуза, сифаташ олияй, ҳама ҷиҳата хуб кардаги. бренди бақувватан, 3 сол гарантӣ доранд. доставка плюс дар дохили шаҳр бесплатна мебошад. ба канал обуна шавед, дар видео ҳатман лайки худро гузоред то ҳамин видео паҳн шавад ва дигар нафарон ҳам низ тамошо кунанд. хайр, худованд нигаҳбонтон то видеои навбатӣ.